бемориҳои хун дар кӯдакон чунин буд мавзӯи конфронси илми-амалӣ ки рӯзи гузашта дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд доир гардид. Дар конфронс мутахассисони соҳа аз беморхонаи клиникавии бачагонии вилоятӣ ба ҳайси меҳмон ширкат варзиданд. Нахуст аз ҷониби устодони кафедраи бемориҳои кӯдакона доир ба хун ва вазифаҳои он, камхунӣ ва намудҳои он, ташхис ва табобати камхунӣ дар кӯдакон маълумот дода шуд. Видеонаворҳо доир ба таркиби хун мавзӯъро пурра гардониданд. зимни маърузаҳо қайд гардид ки камхунӣ дар организми инсон тағйиротҳоро ба амал оварда ҳолати беморро заиф мегардонанд. бештар ба ин беморӣ занону кӯдакон гирифтор мешаванд. хун моеъи ҳаётан муҳим буда дар худ ҳуҷайраҳои гуногунро ҷамъ овардааст. яке аз ин ҳуҷайраҳо алювар ҳуҷайраҳои хуни сурх мебошад. вазифаи алювар оксигенро ба тамоми вуҷуд тақсим мекунад. дар сурати кам гардидани миқдори ҳуҷайраҳои оксигенрасон ва ё заиф шудани қобилияти онҳо ба анемия ё худ камхунӣ оварда мерасонад. мутахассисони соҳа қайд мекунанд ки солҳои охир камхунӣ дар байни кӯдакон ва модарон зиёд шудааст. ҳозир нисбати солҳои гузашта бисёр кӯдакон, бисёр модарон, бисёр камхунӣ ки вомӯхӯранд. сабаби камхунӣ бисёртар мо дида мебароем хӯроки нодурусти кӯдакон, истеъмоли хӯроки нодурусти кӯдакон. сони бисёр модарон бо дар шароити таваллуд мекунанд ки худи модарон камхун ҳастанд, модари камхун кӯдаки камхун таваллуд мешавад. масъалаи бемориҳои хун алахусус камхунӣ ин масъалаи мубрами рӯз мебошад ки бояд донишҷӯёни мо ҳамчун мутахассиси соҳавӣ оид ба пешгирии ин беморӣ корҳои назаррас ба анҷом расонанд. чихеле ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон қайд мекунанд ки барои баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот бояд ҳамаи мутахассисон ҳам дар соҳаи маориф ва ҳам дар соҳаи тандурустӣ кӯшиш ба харҷ баранд ки мутахассисони ба талаботи замона ҷавобгӯ омода шаванд. зимни баромади худ иштирокчиён зикр намуданд ки нишонаҳои камхунӣ дар навбати аввал ин бемадорӣ, дарди сар, мондашавии бардавом, тез бемор шудан, сарчархзанӣ, торикшавии чашм ҳангоми ҳаракат, асабоният ва монанди инҳо мебошад. сабабҳои камхунӣ гуногунанд, аммо норасоии оҳан бештар маъмул аст. сабаби дигари он ғизои носолим мебошад. 2 сола 3 сола кӯдак гемоглобинаш 50, эритроцит 1.78, қариб 3 сола шудагӣ. нимгӣ нест, нимгӣ. мо мегӯем пеши ҳамин донишҷӯ мегӯем биёйтон сабабҳои ҳамин занфҳамин гуфта пеши ҳамашон мепурсам. ба хиёлатон чӣ ба ин камхунӣ шуд кӯдакатон? намедонам. ин ба чӣ хӯрок метид? ғизоҷоиш чӣ хеле на? ҳамин кам-кам ҳамаш метиму печени метиям. тамом. яъне дар давоми муҳлати зиёд ин ҳамарӯза ғизоя нокифоя гирифтагӣ. албатта вай ҳам камғизогӣ мешавад, яъне вазнаш кам мешавад ва ҳам камхунӣ мешавад. камғизогию камхунӣ ин акооко. гуҷонда камғизогӣ ҳаст, албатта мешавад камхунӣ, чунки сабабҳош якхел. барои маълум намудани беморӣ ташхиси хун гузаронида мешавад. натиҷаи ташхисро омӯхта омилҳоеро ки боиси камхунӣ гардиданд тариқи табобати дуруст бартараф мекунанд. мутахассисон зимни конфронс зикр карданд ки занон дар давраи ҳомиладорӣ бештар дучори камхунӣ мешаванд. 80% занҳои ҳомиладор гирифтори бемории камхунӣ мебошад. ва яке аз ин сабабҳо таваллуд шудани навзодои алга таваллуд мешавад, хунаш кам мебошад. яъне мо бояд модарои ҳомиладор ки корбарӣ кунем ки ваҳо реҷаи хӯрокхӯрӣ, реҷаи меҳнат риоя кунанд ки камхун набошанд. аз тарафи давлат ҳамаи занҳое ки гирифтори камхуни ҳомиладор доруворӣ сулфати оҳан дода мешавад ки ваҳо ҳамона хӯранд. бояд қайд намуд ки дар коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд аз 3 то 5 декабр рӯзҳои намунавии кафедраи бемориҳои кӯдакона гузаронида шуда дар доираи он як қатор чорабиниҳо аз қабили намоиши корҳои эҷодии донишҷӯён, дарсҳои кушод ва амалӣ, маҳфилҳо ва конфронсҳо ташкил гардиданд. чорабинии имрӯза низ муҳим, муфид ва саривақтӣ буд. Рамзия Ҷораева, Қобилҷон Шарипов, Азия.